салом тамошобинони азиз, маслиҳати пагоҳи рӯзии навбатии мост манзури шумо аз телевизиони Баҳористон. дар барномаи имрӯза мо даъват кардаем духтури кӯдакона Нуралиева Гулбаҳор Махсудиновнаро. Ташаккури зиёд ки ба барномаи мо омадед. саломат бошед. дар барномаи имрӯза оид ба таъсири витаминҳо дар организми кӯдакон суҳбат хоҳем кард. чӣ тавре мо медонем, ҳам организми калонсолон ва ҳам кӯдакон ба витаминҳо ниёз доранд ва чун айни ҳол фасли зимистон аст, яъне ниёз ба витаминҳо бештар мегардад. саволи нахустини мо ин аст ки кӯдакон дар фасли зимистон бештар ба кадом намуди витаминҳо ниёз доранд? ташаккур барои савол. яъне дар мо ба витаминҳо ҳамеша ниёз дорем, яъне витамин ин худ ҳаёт мебошад, маънои ин калима вита аз калимаи ҳаёт гирифта шудааст ва дар фасли зимистон бештар организми мо ба витаминҳои гурӯҳи А, Б, ба витаминҳои С, яъне турши аскарбинӣ, витамини Е, витамини Д ва калсий бисёр ниёз дорад. яъне организми кӯдакон мисли организми калонсолон ба ана ҳамин гуна витаминҳо ниёз доранд дар фасли зимистон. кӯдакон ки худ дар инкишоф мебошад, барои онҳо бештар ин витаминҳо, яъне талаботи онҳо ба витаминҳо зиёдтар мебошад барои инкишофи хубу солим. ташаккури зиёд. саволи навбатии мо ин аст ки нишонаҳои асосие ки аз кам будани витамин дар организми кӯдак мебошанд, ин кадом нишонаҳо ҳастанд? ҳангоми норасои витаминҳо, яъне дар фасли зимистон ки ин зиёдтар мушоҳида мешавад аз ҳисоби он ки меваву сабзавоте ки ҳама яъне дар нури офтоб инкишоф наёфтаанд ва ғизонокии онҳо сифаташон аз меваву сабзавотҳои тобистона фарқ мекунанд. дар ин фасли зимистон мо бисёртар мушоҳида мекунем, яъне пасшавии масъунияти бадан, яъне пасшавии иммунитет, тез ба бемориҳои яъне мавсимӣ, ба бемориҳои роҳҳои нафас дучор шудан, тез маризшавии кӯдакон, яъне шикастани устухонҳо, шикастани мӯй, рангпаридагии пӯсти бадан ва беҳолии умумӣ, яъне инкишофи суст мушоҳида карда мешавад дар кӯдакон ҳангоми норасоии витаминҳо. ташаккури зиёд. норасоии ана ҳамин витаминҳо дар фасли зимистон бештар ба дучор шудани кадом намуди бемориҳо дар кӯдакон оварда мерасонад? норасоии витаминҳо, яъне агар дар кӯдак бештар аз витаминҳои А бошад, агар витамини А норасоӣ бошад, ин пасшавии биноиш ба пасшавии биноиш оварда мерасонад. агар аз гурӯҳи Б бошад, метавонад яъне асабонияти зиёд, пасшавии хотира ба бемориҳои яъне системаи марказии асаб оварда мерасонад. ба ҳангоми пасшавии норасоии витамини С, яъне туршии аскарбинӣ, иммунитети бадан паст шуда метавонад кӯдак тез ба бемории роҳҳои нафас гирифтор шавад. ташаккури зиёд. чӣ тавре медонем, мо метавонем норасоии витаминҳоро дар организми худ, яъне тавассути ҳамон меваҷот, сабзавотҳо, яъне таъмин кунем. хуб, кадом намуди меваҷот ва ё сабзавотҳоро бояд волидайн ба кӯдакони худ дар фасли зимистон бештар диҳанд, то ин ки организми онҳо бевитамин яъне намонад? албатта барои инкишофи рӯҳию ҷисмонии кӯдакон ин витаминҳо хеле зарур мебошанд. тавсияи мо ин истеъмоли зиёди сабзавот ва меваҷот, аз меваҷоту сабзавоти тару тоза бештар истифода баранд. дар реҷаи хӯроки кӯдакон ҳатман маҳсулоти ширӣ истифода бурда, аз истеъмоли кабудиҳо ҳам фаромӯш накунанд, чунки кабудиҳо бисёр гурӯҳи витаминҳои Б ва С-ро бисёр дорад, ки ин ҳатман барои инкишофи хуби кӯдак, барои солиму бардам ба воя расидан муҳим мебошад. ташаккури зиёд ба шумо ки ба барномаи мо омадед ва даъвати моро пазируфтед. тамошобинони азиз, умед дорем ки шумо тавонистед каме ҳам бошад ба худ доир ба таъсири витаминҳо ба организми кӯдакон маълумот гиред. ин буд барномаи навбатии мо. бо мо бимонед.